Салом ва вақтатон ба хайр. Ба барномаи суҳбати муҳим хуш омадед. Табиист, ки як идда занҳо, як идда бонувон дар қатори мардон имрӯзҳо берун аз ҳудуди Тоҷикистон ба коре ё ба шуғле машғул ҳастанд ва дар ҷомеа ба унвони муҳоҷир ё муҳоҷирзан пазируфта шудааст. Хуб, имрӯз ҷомеа ба чунин афрод чӣ назар дорад, чӣ андеша дорад ва умуман чӣ бархурд дар ҷомеаи суннатии мо бо ин тоифаи занон рух медиҳад? Мо ин мавзӯъро дар барнома бо ҷаноби Абдуллоҳи Қодирӣ, сухангӯи Маркази исломшиносии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва Нурулло Ғафуриён, намоянда аз хадамоти муҳоҷират, баррасӣ хоҳем кард. Шуморо ба барнома хайрмақдам мегӯям. Ҷаноби Қодирӣ, лутфан бигӯед, ки аз нигоҳу аз назару аз андешаву афкори суннатӣ ва ё мазҳабиву динӣ муҳоҷирзан будан магар мушкилие дорад? Бо арзи салом ҳузури бинандагони азиз, бояд иброз дошт, ки муҳоҷират ҳамчун падида ин таърихи беш аз ҳазорсолаҳо дорад ва табиӣ аст, ки муҳоҷират дар тӯли таърихи башарият то имрӯз вуҷуд дошт ва дар оянда низ идома хоҳад ёфт, чунки худи башар вақте ки, масалан, ҳар як тифле ки ба воя мерасад, яъне таваллуд мешавад, табиӣ аст, ки ба хотири тағйири вазъият, ба хотири ки тағйири мавқеият ё мусофират кардан, хоб, ба ин ё он кишвар ҳатман мусофират мекунад. Ва дар тӯли таърихи инсоният мо шоҳид ҳастем, ки ин раванд на фақат махсуси кишварҳои минтақаи Осиё Марказӣ ё кишвари Тоҷикистон, балки дар ҳамаи давру замонҳо ва асрҳо, яъне ҳамин падидаи муҳоҷират вуҷуд дошт ва то имрӯз низ идома дорад. Мо дар мавзӯи муҳоҷират агар суҳбат кунем, шояд ки даҳҳо соатро дар бар гирад, вале он чизе ки бештар ба мавзӯи мо иртибот дорад, мавзӯи муҳоҷирати занон аст. Ва он чизе ки имрӯз ба суҳбати мо иртибот дорад, мавзӯи муҳоҷирати занон мебошад. Ва он чизе ки шумо гуфтед, дар урфу анъана ва одобу русуми мардуми мо дар гузаштаҳои пеш, яъне ки ҳамчун падидае ки занон, мисол, ба муҳоҷират раванд, албатта вуҷуд надошт. Аз лиҳози фарҳангӣ ва аз нигоҳи дидгоҳи суннатии ҷомеаи мо муҳоҷират кардан ё ки ба муҳоҷират рафтани занон, албатта, зиёд аз лиҳози суннатҳо ва арзишҳо ва ҳам боварҳое ки дар фарҳанги ҷомеаи мо ҳаст, зиёд мавриди қабул нест. Вале бо дар назар дошт он ки, масалан, хонаводаҳое ҳастанд, ки, масалан, падару модар ба синни, яъне ки пирӣ расиданд ва дар он хонавода, масалан, ягон фарзанди, яъне ки писаре нест, ки, масалан, ба муҳоҷират биравад, ва ҳамин гуна хонаводаҳо, ки аз ноҳияҳои дурдаст ва аз рустоҳо ва қишлоқҷоҳо, мо мебинем, ки баъд аз ҳамон фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ кӯшиш мекунанд, ки аз ҳамин гуна қишрҳо хонаводаҳо, яъне ки ба муҳоҷират бираванд. Бинобар ин, аз лиҳози динӣ ва аз нигоҳҳои мазҳабӣ сафар кардани зан ба, яъне ки, хориҷи кишвар ё ба муҳоҷират аз нигоҳи шаръӣ ягон монеае надорад. Валекин он чизе ки баъзан анъанаҳо ва одобу русуме ки дар миллати мо аст, дар байни ҷомеаи мо вуҷуд дорад, худи ҳамин сафар кардани занҳо бидуни маҳрам ё ки сарпараст ончунон зиёд мавриди қабул нест. Валекин имрӯз воқеияти зиндагии ҷомеа чизи дигар аст. Дар воқеъ, бо дар назардошти вазъияти иқтисодӣ, ҳар як хонавода ва оила кӯшиш мекунад, ки бо дар назардошти вазъияти иҷтимоию иқтисодӣ ба муҳоҷират сафар кунанд. Масъала: чӣ қадар бонувон ба муҳоҷират мепайванданд ва чӣ қадар боз мегарданд? Чунин омор ҳисобӣ шудааст? Ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама қайд кардан мехоҳам, ки дар доираи тадбирҳои андешидаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, новобаста аз ин ки, чунон устод қайд карданд, муҳоҷират як раванди табиии оддист, дар ҳама давра, дар ҳама замонҳо ҷой дошт, ҳукумати кишвар талош меварзад, ки нишондиҳандаҳои омори муҳоҷирати занон кам карда шаванд, ва ин тадбирҳо ва ин чорабиниҳо бенатиҷа намонданд. Аз 15,8% занон аз шумораи умумии муҳоҷирони дар соли 2014, ин нишондиҳанда дар соли 2020 ба 14% баробар гашт. Яъне эҳсос мешавад, ки ҳамаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар, пеш аз ҳама эҷоди ҷойҳои нави корӣ дар дохили кишвар, ба раванди муҳоҷирати занон таъсир гузоштааст ва чӣ шумораи умумии занон ва чӣ ҳиссаи занон аз шумораи умумии муҳоҷирон Сол то сол кам кам шуда истодааст. Ва бо назардошти он чи ки дар боло қайд карда шуд, мехостам баён дорам, ки дар ҷомеаи мо ҳанӯз ҳам тақсимоти меҳнат тақсимоти суннатӣ аст. Яъне дар мо, гӯем, терминҳое ба монанди касбу кори занона ва касбу кори мардона то имрӯз вуҷуд дорад ва зан модар ҳатто дар муҳоҷират ҳам рисолати асосии худро аксар вақт аз даст намедиҳад. Аксар заноне, ки ба муҳоҷират мераванд, ҳадафашон ба бозори меҳнат баромада кор кардан нест. Хоб, мо ҳамарӯза дар суҳбат ҳастем бо муҳоҷирзанон. Фарзан, онҳо шавҳарашон, фарзандашон ё ки аз як оила ду се нафар ба, масалан, Федератсияи Россия барои муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, барои фаъолияти муваққатии меҳнатӣ. Занон мераванд, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ҳам корҳои хонаро анҷом диҳанд. Яъне ҳамон тақсимоти суннатие, ки дар ҷомеаи мо шакл гирифтааст ва Шумо аз омори соли 2014 дар қиёс ба соли 20 ёдовар шудед. Чӣ тадбирандешиҳо буд дар дохил, ки ин омор, яъне, коҳиш ёфт, яъне кам шуд? Масалан, мушаххасан бигӯед, чӣ кор анҷом дода шуд, ки имрӯз, масалан, бонувон ё ки занон ба муҳоҷират кам пайвастанд, кам, яъне, муҳоҷир шуданд? Хуб, дар умум беҳтаршавии шароити иқтисоди кишвар ва агар ҷузъан нигоҳ кунем, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намудан ба бо кортаъминкунии занон дар дохили кишвар. Хоб, мавриди тазаккур аст, ки таъсис ёфтани ҷойҳои корӣ имконияти бо кортаъминшавии шаҳрвандонро дар дохили кишвар бештар мекунад ва танҳо дар соли гузашта, дар соли 2022, 74,5 ҳазор шаҳрвандони бекор, алалхусус муҳоҷирони меҳнатие, ки аз муҳоҷират баргашта буданд, бо ҷои кор таъмин карда шуданд. Ва пӯшидаам нест, ки Пешвои муаззами миллат, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. Хоб, борҳо дар баромадашон, масалан, бар бахши бонкдорӣ супориш доданд, ки зимни қабул ва таъин ба кор муҳоҷиронро мадди назар, занонро мадди назар дошта бошанд ва бештар такя кунанд ба нерӯ, ба заковати зан модар. Ва табиист, ки ҳамаи ин омилҳо таъсиррасон буданд ва нишондодҳои раванди муҳоҷирати занон дар ин давра коҳиш ёфтанд. Аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста тадбирҳои иловагӣ дар ин замина андешида мешаванд ҷиҳати коҳиши раванди муҳоҷирати занон, чунки таъсиси ҷойҳои корӣ дар дохили кишвар табиӣ аст, ки барои боз ҳам беҳтар намудани вазъияти иҷтимоию иқтисодии занон мусоидат мекунад. Ва имрӯз дар сохторҳои дахлдори Вазорати меҳнат ва ҳамчунин дигар сохторҳо махсус курсҳои кӯтоҳмуддат, омӯзиши касбҳои гуногун ба роҳ монда шудааст. Барои онҳо маблағҳои муайян ҳам дода мешавад ва ҳатто барои ба роҳ мондани, яъне, соҳибкории хурдмиёна ҳам аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандоне, ки бевосита аз муҳоҷират, махсусан занон, бармегарданд, барои корҳои хонагӣ, барои парвариши домдорӣ, яъне гову гӯсфанд ва умуман пухтупаз ва дигар масъалаҳои қаннодӣ ва дигар дигар, як маблағҳои муайяне барои онҳо, яъне қарзҳои дар кӯтоҳмуддат ва дарозмуддат ҳаст, ки барои машғул шудан ба соҳибкорӣ ба онҳо пардохт карда мешавад. Фақат дар давоми соли 2022 бо мақсади дастгирии ташаббусҳои занон ба 1,9 ҳазор нафар занону бонувон, алалхусус муҳоҷирзаноне, ки аз муҳоҷират баргаштанд, кӯмаки молиявӣ ба маблағи 6,1 миллион сомонӣ пардохт кард. Яъне чунин тадбирҳои ҳукумати кишвар барои мустақил сохтан, барои пешбурди минбаъдаи фаъолияти соҳибкории занон аз ҷумлаи дигари омилҳои таъсиррасон ба тамоюлҳои раванди муҳоҷирати занон мебошад. Ҳар иқдоме, ки аз тарафи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат ба роҳ монда мешавад, боз ҳам ба хотири беҳтар намудани зисту, яъне ки, шароити иқтисодию иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистон, махсусан қишри бонувон, ба роҳ монда шуда. Назарсанҷиҳое ё ки тадқиқотҳои иҷтимоӣ нишон медиҳад, ки занҳое, ки тани танҳо сафар мекунанд ва бармегарданд, ба ҷомеаи мо ба як гурӯҳи осибпазир мубаддал мегарданд. Ин натиҷаи ҳамон нигоҳу назарҳое, ки дар ҷомеа ҳаст. Хуб, чӣ бояд кард, ин афкори хурофотӣ миёни ҷомеа бардошта шавад ва мардум ба дарки он расанд, ки ҳамин зане, ки ба муҳоҷират пайвастааст, оне ки мардум фикр мекунанд, чунин нест? Ин соҳиб касб буд, касби худро ташаккул дод, соҳиби ихтисос шуд ва омад, барои беҳрӯзии зиндагии худаш дар хориҷ шуғл варзидааст. Бисёр хуб ба маврид қайд намудед. Ва тавре ки мо шумо медонем, зеҳнияти ҷомеа ё шуур ва он мафкурае, ки бевосита дар миёни ҷомеаи мо ҳаст, Ҳамин сафар кардани занҳо, яъне ки яккаву танҳо бидуни сарпараст ба масалан хориҷа рафтан дар анъанаву дар гузаштаи мо, дар фарҳанги миллии мо вуҷуд надошт. Чунки ҳар касе ки мисол аз дилхоҳ масалан ноҳия ё қишлоқ ё ки ҷомеа вақте ки сафар мекард, ҳатман табиӣ буд, ки барои ӯ як ҳамроҳӣ вуҷуд дошт. Ҳамин падида ҳам то имрӯз яъне вуҷуд дорад. Яъне аксари заноне ки масалан ба муҳоҷират мераванд, тавре ки ишора ҳам шуд, ҳамроҳи падар, бародар, ёр ва ҳамроҳи дӯстону шиносоне ки хешону ақрабову наздикон мераванд. Ки вақте ки заноне ки аз муҳоҷират бармегарданд, як дидгоҳи манфӣ нисбати онҳо аст, ки мегӯянд вай зан вақте ки танҳо ба муҳоҷират рафт, мумкин аст ки ба амалҳои ношоиста даст зада бошад ва як нав аз ҷомеа ӯро тард мекунанд, яъне ки ӯро дур мекунанд. Ва ҳамин нигоҳҳои манфӣ боис мегардад, ки аз нигоҳи равоншиносӣ ва аз нигоҳи сиёсати иҷтимоии ҷомеа занон аллакай дар як инҳисор қарор мегиранд, дар як ҳолати бархурди равонӣ қарор мегиранд ва аз нигоҳи равоншиносии иҷтимоӣ зарбаҳое дар яъне ки раванди зеҳнияти онҳо ва дар худи шахсияти онҳо табиӣ аст, ки ба вуҷуд меояд. Имрӯз мо мебинем, ки занон дар касбу корҳои гуногун, дар шуғлҳои гуногун, тавре ки ишора шуд, масалан дар дохили кишвар дар бонкҳо, дигар қисматҳое ки бевосита корҳое ки осону сабук аст барои занон равона шудааст. Ва ҳамчунин дар муҳоҷират ҳам, масалан дар кишварҳои арабӣ вақте ки сафар мекунанд, дар Кувейт, дар дигар Арабистони Саудӣ ва умуман дар кишварҳои Русия ва Аврупо мо мебинем, ки дар ҳамон офисҳо ё дафтарҳои корӣ ки ҳаст, дар он ҷо онҳое ки масалан донандаи забонҳои англисӣ ҳастанд, забонҳои масалан Аврупо, яъне ки арабию забонҳои масалан фаронсавӣ, олмонию дигару дигар, яъне ҳамин худи донистани забон ва доштани маҳорат, яъне касбу корҳои муайян боис мегардад, ки онҳо дар берун аз Тоҷикистон низ мавқеи ҷойгоҳи худро дошта бошанд. Ва дар дохили кишвар ҳам, тавре ки ишора кардем, тадбирҳо андешида шуда истоданд. Валекин он чизе ки нигоҳи манфӣ нисбат ба муҳоҷирати мутаассифона занон ҳаст, боз ҳам бармегардад ба ҳамин, ки мо дар ин замина бояд корҳои фаҳмондадиҳию иттилоърасониро дар байни аҳолӣ бештар намоем ва ҳангоми мулоқоту вохӯриҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ин замина ҷонок кушанд. Ва ҳадафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам сафарбар кардани ҳамаи занон ба муҳоҷират нест, балки коҳиш додани раванди ҳамун муҳоҷират аст, махсусан раванди муҳоҷирати занон. Дар зеҳни мардум ҳамон тақсимоти меҳнат байни зану мард ҷо дорад. Хоб, заноям ки ба берун сафар мекунанд, асосан касбу корҳои занона, ба касбу корҳои занона машғул мешаванд. Новобаста аз ин, 17 сентябри соли 2019 зимни сафари президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Федератсияи Россия созишнома байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Россия дар бораи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фаъолияти муваққатии меҳнатӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия ба имзо расид. Дар асоси ин созишнома аз соли 2019 то ин ҷониб занон дар баробари мардон гурӯҳӣ ба муҳоҷират сафарбар карда мешаванд. Ва инам як омиле ҳаст, ки нигоҳи ҷомеаро нисбат ба масоили муҳоҷирати занон тағйир медиҳад. Яъне зан худаш танҳо ба муҳоҷират нарафт, бо дӯсташ буд, ҳамсояаш буд, хешу табораш буд ва албатта ки ин ба нигоҳи ҷомеа таъсир мерасонад. Ҷалби муташаккилонаи қувваи корӣ, ҷалби муташаккилонаи занон барои фаъолияти муваққати меҳнатӣ ба хориҷи кишвар. Чӣ гуна зан баъд аз баргаштан аз муҳоҷират бояд дубора ба муҳите, ки пеш буд, мутобиқ карда шавад? Хоб, дар ин доира ҳам як қатор барномаҳо дар ҳамкорӣ бо созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ амалӣ карда мешаванд. Айни замон дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии Рушд лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавӣ татбиқ шуда истодааст, ки дар ин доира аз ҷумла реинтегратсияи занон баъд аз муҳоҷират дохил мешавад. Яъне муҳоҷирзанон вақте ки ба хадамоти муҳоҷират баъд аз баргаштан муроҷиат мекунанд, пеш аз ҳама кӯшиш карда мешавад, ки онҳо дар дохили кишвар бо ҷои кор таъмин карда шаванд. Дар сурати ин ки занон, бонувон касбу кори мувофиқ ба талаботи бозори меҳнати дохили кишварро надошта бошанд, ба онҳо тавсия ба касбомӯзӣ дода мешавад ва дар назди дигар сохторҳои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо метавонанд касбу ҳунар азхуд кунанд ва минбаъд дар бозори дохилӣ бо ҷои кор таъмин шаванд. Ё чунин болотар қайд кардам, оное ки малакаву маҳорати ба роҳ мондани соҳибкориро доранд, дар доираи лоиҳаҳои ҳукуматӣ ва лоиҳаҳои созмону ташкилотҳои минтақавиву байналмилалӣ бо гирифтани қарзҳои кӯтоҳмуддат, дарозмуддат ва кӯмакҳои молиявӣ метавонанд фаъолияти соҳибкории худро ба роҳ монанд. Ва болотар қайд кардам, ки 1,9 ҳазор зан, бону дар соли 2022 аз ин имконият бархурдор гаштанд, ки ин омори нисбатан Зиёд аст нисбат ба Ташаккур. солҳои қабл. Нурулло, шумо аз шарикони рушд ёдовар шудед. Мо дар ҳамин ҷо имкон дорем, ки тариқи як мости телевизионӣ андешаи як нафар аз татбиқкунандагони барномаи аз замини лоиҳаро бо ҳам тамошо кунем ва пас он суҳбатро идома медиҳем. Пеш аз фаъолияти лоиҳа дар бисёр шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳқиқотҳо гузаронида шудаанд ва ин таҳқиқотҳо чиро нишон додаанд? Таҳлили арзёбии эҳтиёҷот гурӯҳҳои сершумори мақсаднок ва эътиқодҳои махсуси заруроварро муайян кард ва муносибати ҳар як гурӯҳи мавриди ҳадаф нисбат ба занони муҳоҷирро нишон дод. Дар ду минтақаҳое, ки мо кор ва фаъолияти худро равона карда истодаем, гурӯҳҳои мақсадноки ибтидоӣ, миёна ва олӣ муайян карда шудаанд. Ба гурӯҳи аввалиндараҷаи ҳадафӣ шавҳар, хуштоманд ва хешовандони дар як ҷо зиндагӣ кунанда дохил мешаванд. Гурӯҳи дуюм дараҷаи мақсаднок гурӯҳи афзалиятнок барои лоиҳа мебошад. Ба ин гурӯҳ ҳамсояҳо, хешовандоне, ки алоҳида зиндагӣ мекунанд, ва ҳамдеҳагон дохил мешаванд, ки нисбат ба занони зарардида нормаҳои манфии иҷтимоиро ба вуҷуд меоранд ва тарғиб мекунанд. Онҳо занони дар муҳоҷират будагиро манфӣ қабул мекунанд. Аъзоёни ин гурӯҳи мақсаднок хеле стереотипҳо ва эътиқоди қавӣ, ки занон дар муҳоҷират гуноҳ мекунанд ва ВНМО ва силро дар хона паҳн мекунанд, дохил мешаванд. Онҳо инчунин занонро ба вайрон кардани нормаҳои ҷамъиятӣ ва тағйир додани рафтори занони дар ҷомеа аз рӯи намуди номуносибашон, либос пӯшидан ва рафтор танқид мекунанд. Ин эътиқодҳои мавҷудаи гурӯҳи дуюмдараҷа фишори занони муҳоҷир ҳангоми бозгашт аз муҳоҷират ба ватан дучанд мешавад. Гурӯҳи сеюм аз пешвоёни ҷамъиятӣ ва ходимони динӣ иборат аст. Баръакси ҳадафи ибтидоӣ ва дуюмдараҷа, гурӯҳҳои ҳадафи сеюм ҳамчун яке аз каналҳои иртиботӣ муайян карда шудааст. Гурӯҳи асосии мақсаднок аудиторияи афзалиятнокии лоиҳа мебошад, зеро он рафтор ва муносибати ин гурӯҳ нисбат ба заноне, ки аз муҳоҷират баргаштаанд, нигаронкунанда мебошад. Дар ин лоиҳа мо боз бо заноне, ки ба хушунати хонавода аз тарафи шавҳар, хуштоман ва хешу таборе, ки дар як хонавода истиқомат доранд, тобеанд ва мунтазам ба зӯроварии ҷисмонӣ, равонӣ ва зӯроварии иқтисодӣ гирифтор шуданд, ёрии ҳуқуқии худро мерасонем. Дар фарҷоми суханони худ ман инро имрӯз кардан мехоҳам, ки мо бояд бо занони муҳоҷират ва заноне, ки аз муҳоҷират баргаштанд, ҳар гуна стереотипҳо ва стигмаҳоро барҳам диҳем, то ки онҳо аъзои ҷомеа ҳастанд ва барои рушду солимии хонаводагони худ, фарзандони худ кор ва фаъолият менамоянд, то ки онҳо хонанд ва ҷомеаи моро ба пеш баранд. Тавре ки шумо ҳам ишора кардед, андешаи сабз, вақте ки мо дар ин замина бихоҳем пешниҳодотеро дошта бошем, албатта мо, тавре ки ишора кардем, тавассути сомонаи маркази ҷаҳоншиносӣ назди президенти Тоҷикистон мақолаҳо ва умуман дидгоҳи назарҳо ва уламо ва донишмандон ва муҳаққиқоне, ки дар ин замина кору фаъолият мекунанд, мо тавассути сомонаи маркази ҷаҳоншиносӣ ба номи MIT ё ки MIT TG мунтазам ки маводҳоро мо нашр менамоем ва ҳамчунин тавассути видеороликҳо ва дар барномаҳои телевизионӣ, ки бевосита дар шабакаи якум Ҷаҳоннамо ва дигар шабакаҳо вуҷуд доранд, махсус барномаҳо тавассути маркази илмшиносӣ аллакай ба роҳ монда шуданд ва кормандони мо пайваста дар ин замина тадбирҳои иловаӣ мебаромад мекунанд, тадбирҳо меандешанд ва коршиносоне, ки аз тарафи Академияи илмҳо аст, аз кормандои худи мо, устодони муҳаққиқоне, ки дар ин маркази шинососӣ кору фаъолият мекунанд, онҳо низ назарҳои худро дар ин замина баён медоранд, ба хотири боз ҳам анаме ки шиддати дидгоҳҳои ифротӣ ва манфие, ки дар ин замина вуҷуд доранд, на фақат дар мавзӯи муҳоҷирати занон, балки дигар авоқиб ва дидгоҳҳои манфие, ки боз ҳам ҷомеаро, амнияти ҷомеаро ва сулҳу суботи кишварро таҳдид менамояд, дар он замина мо тадбирҳо ва яъне ки чораҳо меандешем ва аз зимни ҳар як вохӯриҳо, мулоқотҳо тавассути коршиносон, уламои дин, зиёиён. Ва фарҳангиёни кишвар онҷо даъват карда мешаванд ва андешаҳои худро баён медоранд. Яъне имрӯз ба роҳ мондани ҳамун буклетҳо, брошюраҳое, ки бевосита ҳастанд дар ин замина, агар бештар карда шаванд дар ҷамоатҳо, маҳаллаҳо ва раисони маҳаллаҳо ҳам, яъне ҳамин бетарафие, ки имрӯз мутаассифона дида мешавад, агар ҳамин бетарафӣ дар миёни қишри зиёӣ ва аҳли зиё дигар дигаре ки вуҷуд дорад, ҳамин камтар аз байн равад ва тамоми мардум эҳсосро дарк кунанд, ки имрӯз пешравии иқтисодиёти кишвар, пешравии вазъияти иҷтимоии мардум, боз ҳам чунки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва тавре ки дар сарқонун омадааст, дар конститутсия, яъне ки ҳукумати иҷтимоӣ мебошад, давлати иҷтимоӣ мебошад ва ҳамин дидгоҳи давлати иҷтимоӣ моро водор месозад, ки ҳамаи шаҳрвандон ва махсусан фарҳангиён ва аҳли зиё дар ин замина бояд ки даст ба дасти ҳам диҳанд. Хоб, он чӣ ки устод Абдулло Қодирӣ баён доштанд, айнан ҳамин гуна тадбирҳо аз ҷониби хадамоти муҳоҷират ҳам роҳандозӣ карда мешаванд. Хоб, хадамоти муҳоҷират дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар, дар марказҳои вилоятҳо раёсат ва бахшу шӯъбаҳо дорад. Ба ғайр аз ин, чор маркази машваратӣ ва омодасозии қабл аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва Хоруғ амал карда истоданд, ки ҳама рӯза чорабиниҳои иттилоотию фаҳмондадиҳиро баргузор менамоянд. Ва ба ғайр аз ин, таҷаммуи зиёди аҳолӣ ба сохторҳои хадамоти муҳоҷират муроҷиат мекунанд. Барои мисол, дар соли 2022 ҳамагӣ дар як сол 37 000 нафар ба сохторҳои мо муроҷиат карданд. Албатта, суҳбату мулоқотҳое, ки мо бо муҳоҷирон, мо бо аҳолӣ мегузаронем, бенатиҷа нестанд, ба тарзи тафаккур, ба донишҳои онҳо таъсиррасон ҳастанд. Ва ба ғайр аз инам, корро дар самти ҳамкорӣ бо васоити ахбори умум ва пахши наворҳои таблиғотию фаҳмондадиҳӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ҷоннок намудаем. Хадамоти муҳоҷират дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд, дар ҳамкорӣ бо созмонҳое, ки бевосита фаъолияташон ба муҳоҷират ва танзими ин раванд нигаронида шудааст, наворҳои тарғиботӣ, аз ҷумла доир ба ҳаёт ва фаъолияти занон берун аз кишвар, наворҳо таҳия ва пахш карда мешаванд, ки албатта ба афкори умум таъсиррасон мебошанд. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи ман буданд Абдуллоҳ Қодирӣ, сухангӯи Маркази исломшиносии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва Нурулло Ғафуриён, намоянда аз хадамоти муҳоҷират. Бо умеди тағйири нигоҳҳо, бо умеди андешаҳои сабз, ин ҷо барномаро ба поён мерасонем. То барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед.